салом дӯстон ва подписчикони азиз, шумо дар канали барномасоз тв қарор доред. имрӯз оиди қурби асъор ба шумо маълумот медиҳам ки дар бонкҳои тоҷикистон доллар, евро ва рубле ба чанд баробар аст. ва шумо тамошои бо фароғат, лайк, подписка ва поделитсияро фаромӯш накунед. دوستان گرامی، لایک های خود را گذارید تا اینکه عدد بینندگان در کانال ما زیاد شود.